Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардонем бардорон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед ёки бо мо тамос гирен. Мо дар видеои оянда реклама мемонем. Курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 44 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконат дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имо ва WhatsApp-тон поделиса кунед. хела кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рудакӣ, дар ҷамоати ҷӯйбодом мешавад. Дӯстон, аз бозори Балх 1-2 километр поён аст, аз управлени гаи 5 километр то ҳамин хона. Дар ҷои беҳтарин қарор дорад. 5 сотиқ замин аст, 3 дар хона дорад, 2та ҳаммом, 1та калидор, 1та дига беседка дорад, 2та дига яъне ки бочкаи 1 тоннага об барои баня ва 1та дига 1,5 тоннага об аст, ки барои баня тоғрӣ кардагиа. Об свед аст, дӯстони азиз, ошхона, ҳаммом дар дуруни хона аст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст, ки бо ғишти пухта бардошта шудааст. дӯстони азиз, рӯи ҳавлӣ семент кардаги дар наздикиш мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш аст. детски комната отдельни дорад ва меҳмонхонаи беҳтарин отдельни аст. дӯстони азиз, обшини хона беҳтарин бо сифати баланд тайёр карда шудааст. фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. кадом метавонед агар харидор бошед, рақамҳои WhatsApp шон аст ва рақамҳои номери телефон шумо метавонед, ки дигар маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз, бо арзон карда метиҳанд. марҳамат. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати меҳвар мешавад, кӯчаи Сангор бардорон. обшим 16 сотиқ замин аст, 4 дар хона дорад, ки ремонти беҳтарин замонавӣ кардагӣ аст. 1та калидор, 1та подвал ҳам дорад, ки подвали калон, фундаменташ 1,90 сантиметр аст, яъне ки қариб 2 метр мешавад, ки тагушта одам свобода медорад барои банка мондан ёки барои ягон ошхона кардан мешавад. дар инҷа об свед аст, гирди хона ду тарафаш маҳкам аст. дӯстони азиз, дар гирди хона гарошка, яъне ки семент рехтаги аст, пешуда навесам дорад. чӣ хеле гуфтам, ремонтчам замон аст, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. якчанд амуд дарахтони мевадиҳандаам дорад ва дар беруншам ошхона, ҳаммомшам аст ва дар дуруни хонаам кардагӣ ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 доллар, ки бо савдои хубам мешавад. хона беҳади бад расход кардагиа мега соҳибшон. кадоме ки харидор бошад, бо арзонам мекунем. рақамошон аст, имо WhatsApp дорам, метавонед ки дигар маълумоти 100% гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Қашангӣ. обшим 9 сотиқ замин аст, дар хона дорад, 1та калидор, 2та подвал дорад, ҳуҷҷатош 100%. ҳамон ва ошхонашон дар дуруни ҳамин хона проектош ҳаст. дӯстони азиз, хона обшим коробка аст, болош пӯшондагӣ аст, проекти 2 этажа мешавад. хона бо семинбро ва ғишти пухтакати бардошта шудааст, ки дар гирди ванаашам дарахтони мевадиҳанда дорад. гирдаш маҳкам. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад, яъне ки ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. кадом метавонед агар харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед маълумоти 100% гирем. бардорни азиз, агар шумо дошта бошед ҳам хел хонаи фурӯшӣ, квартира ёки мошин ёки замин, чизе ки барои реклама, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. дӯстони азиз, мо дар видеои оянда реклама мемонем. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар деҳаи Дуғоба. ҳамин хел маълумот. обшим 6 сотиқ замин аст, 4 дар хона дорад, об светш аст, калидор дорад, ошхона, ҳаммомшам дар дарунуш проекташ ҳаст. хона уже почти тайёра, 50% коробка аст, фақат дар трезаву рангу борш мондагиа. дӯстони азиз, ҳуҷҷатошам 100%, подвалам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия шонам аст. агар кадом метавонед харидор бошед, бо арзонам мекунанд. метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен.
ай шумо хоҳиш мекунам ки видеонавори моро падилиса кунед ва дар комментария фикртон нависед чӣ хонае ки дар кораи мо албатта мемонем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ поёни Корвон мешавад, яъне ки пеши мости Чимтепа. дӯстони азиз гипразем духонага квартира ҳастад дар якум ошона қарор дорад 54 квадрати метрай, обсвет дорад, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона беҳтарин ремонт кардагӣ аст ки ремонтош замонавӣ аст. дӯстон кадоме ки харидори аниқ бошад гуфтааст бо камтар дига арзон мекунем, бисёр арзон намешавад. фақат хоҳиш кардаги одамои харидори аниқ занг зананд. кадоме ки намехоҳад беҳуда масалан вақти моро нагира гуфтагиай. марҳамат одамое ки хонахар метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гирен. марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомансур маҳаллаи Ховарон мешавад, 8-ум квартал. обшин 5 сотиқ замин аст, 5 дар хона кардаги ки коробка дӯстон, хонаш ду дар хонаш уже қариб ки тайёр аст, коробка болош пӯшондаги аст, фақат дар резаву рангу бориш мондаги аст ва як се дар дига дута ҳаммом, дута кохи дар дурушам кардаги аст ки сохтмони якум этажаш уже тайёр аст, бо гӯшти пухта бардошта аст ки барошон кати арматур кардаги аст, сифати баланд кати бо қувват. дар инҷа обсвет аст, гирдуш маҳкам аст. дӯстони азиз срочна фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар дӯстон харидани бошад бо як ҳавзи 10 тона ҳам доштае. кадоме ки аниқ харидор боша гуфтага бия хонаро ай пеш бинад бо савдо мекунем. дӯстони азиз марҳамат, метавонед дигар маълумоти 100% хутон гирен. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар Зарафшон мешавад, лаби роҳда қарор дорад. як хонага квартира аст дар якум ошона қарор дорад, 35 квадрати метрай, обсвет дорад, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом ҳамаш отделни ҳаст ки хона люкса, ремонти беҳтарини 100% кардаги аст ки метавонен иҷара офисам кунен гуфтаги ҳамин соҳибшон, ё ки хона ё ки офис беҳтарин ҷуда аст. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад гуфтааст биёд квартира ай пеш бинад бо савдо мешавад. дар райони Зарафшон қарор ки ҷои нағз мега дар қарибиш ҳама чӣ ҳастай. кадометон дӯстон агар харидори аниқ бошад дигар маълумота метавонен гирен. шумо метавонед ки квартираи фурӯшии худтона, хонаҳотона ё ки замин ё ки мошинтона дар номерои имо ба ҳасаб рӯй кунед, мо реклама мемонем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи ҳаштуми мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар районош қарор дорад. аниқ точкаша нагуфтан дар куҷоя дӯстон хутон хай мегирен. духонага квартира ҳаст дар шашум ошона аст ки 60 квадрати метрай, хоин сетагашам мекунен. обсвет шастай, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоида аст ки ремонти беҳтарин кардаги аст. фақат медарем зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки дар қарибиш мактаб, мағоза ҳамин хел чизо ҳастай. магазин ҳамаш қоидави обсвет пастяни ҳаст. марҳамат, рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гирем. бардони азиз ай шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунен. чӣ хонае ки дар кора дар комментария нависен, мо ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунен, мо хонаҳои нав тасис мондан мегирем баҳри шумо. мегзарем ба эълони нӯҳум. нӯҳум эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар мешавад. дӯстони азиз дар ҳамин территорияи районош аст. дӯстони азиз кадом точкадай нагуфтан узру зиёд ин аз мо вобаста намекунад, аз ҳамон фурӯшанда ки мода ҳамин хел адрес партофтаги ҳастанд. хай дигар маълумота хутон мегирем. дӯстон 8 сотиқ заминае ки лаби роҳда қарор дорад ва якта хоначаи времинкам дорад. ба фикрим ҳамин хел гуфтаги ҳастанд. хай дигар маълумота мегирем ва як где-то нимкам аз якам аз дигам сангам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад.
кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поини видео ба телефон дигар маълумотша мефаҳмонем. гуфтагия метонем ки дигар маълумоти 100%ша худтон айи соҳибшон гирен. марҳамат. даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи даҳам фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад. инам дар шаҳри Душанбе дар политехникум қарор дорад ки пушти запчастфурӯшҳо мешавад, поёни бозори запчастфурӯшҳо. дӯстон духонага квартира ҳастад дар якум ошона қарор дорад ки 47 квадрати метраи беҳтарин ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад. дӯстон обсветш ҳастад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термиксш ҳамаш қоидавӣ ҳастад. хона ягон камбудӣ надорад, фақат медорад зиндагӣ мекунӣ. хона нав кардагӣ ҳастад. дӯстони азиз хай квартира худтон бинед чӣ хел замонавӣ кардагӣ. дигар маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, фақат одамони харидор бошад гуфтааст. марҳамат. рақамошон дар поини видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гиред. дӯстони азиз ва дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. чанд қай ки шумо дастгирӣ кардем, чӣ хонае ки шумо гуфтен, мо албатта ба шумо кофта пешниҳод мекунем. фақат камтар сабр кунед. лайкотонро занед, дариқ надоред. раҳмат барои дастгириётон. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ навбатии мо дӯстони аду бардор хоҳиш кардам ай шаҳри Кулоба. дӯстони азиз дар райони чармгарони поён гуфтагӣ ҳастад. ҳамин квартира дар ҳамин территория қарор дорад. ду хонага квартира ҳастад дар чорум ошона қарор дорад. 43 квадрати метрае ки хона беҳтарин ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад ки бо ҳамаи чизи чораш таъмин ҳастад. об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон, термис, кондитсионер ҳамаш ҳастад. фақат медоред зиндагӣ мекунӣ. хай дигар маълумоти 100%ша дӯстон айхшон мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадоми харидори аниқ бошад. рақамошон дар поини видео дӯстон. агар кадомтон харидор бошад метавонед ки муроҷиат мекунед ва маълумоти 100%ша худтон айи соҳибшон мегирен. марҳамат. 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа. дӯстони азиз дар шабчароғ пеши сомонӣ мешавад, пеши мактаби 12. хай дигар маълумотша мегирен. дӯстони азиз дар қариби бозоре духонага квартира ҳастад дар якум ошона қарор дорад ки 65 квадрати метрае. агар ки хоҳед секоматагам мекунед ки давроношон калон ҳастад ва 65 квадрате. об, свет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастад. термис, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ ҳастад ки ремонтуш беҳтарин бо сифати баланд ремонт кардагӣ ҳастад ки новостройка беҳтарин. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. хона бо ҳамаи чизи чораи зиндагӣ таъмин аст. агар кадомитон харидор бошад рақамошон дар поини видео. дӯстон ин буд 12 хонаи фурӯшӣ мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.